шонбахайр ҳамватанони азиз, барномаи иттилоотии ҷанбаси ҳафтаро бо пешниҳоди ахбори рӯз ва хабариҳои 7 рӯзи гузаштаи мамлакат манзури шумо мегардонем. ҳамин ҳафта дар мулоқоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси ассамблеяи парлумонии созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо, узви парлумони Финляндия хонум Пиа-Лииса Каума ҳолати кунунӣ ва дурнамои маҷмӯи ҳамкории Тоҷикистон бо созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо аз ҷумла робитаҳои байни парлумонӣ баррасӣ гардид. Президенти кишвар таъкид намуданд, ки Тоҷикистон созмонро ҳамчун ниҳоди муҳим барои муколамаи созанда дар доираи ҳар се ченак низоми сиёсӣ, иқтисодию муҳити зистӣ ва инсонӣ медонад. таъкид гардид, ки Тоҷикистон авлавиятҳои раёсати Финляндияро дар самти пешгирӣ аз низоъҳо дар паҳнои созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо, эҷоди эътимод, мубориза ба ҷиноятҳои дорои хусусияти фаромиллӣ ва дигар мавзӯъҳо дастгирӣ менамояд. зимини баррасии масоили амниятӣ, таҳкими шарикӣ дар муқовимат ба хавфу таҳдидҳои глобалӣ, аз ҷумла дар доираи раванди душанбе оид ба мубориза бо терроризм ва маблағгузории он муҳим дониста шуд. ҳамзамон таъкид гардид, ки ҳалли мушкилоти амниятӣ ҳамоно андешидани тадбирҳои минбаъдаи ҳамоҳангро тақозо менамояд. вобаста ба ченаки иқтисоди муҳити зистӣ, таҳкими ҳамкорӣ барои раҳандозии лоиҳаҳои муассир мутобиқ ба ҳадафҳои рушди устувор, ба хусус ҷиҳати тақвияти бахшҳои воқеии иқтисодӣ, беҳбудии зерсохтор ва рушди минтақаҳо мувофиқи мақсад дониста шуд. масъалаҳои вобаста ба мудирияти захираҳои обию энергетикӣ, тағйирёбии иқлим ва пешгирии офатҳои табиӣ низ аз ҷумлаи авлавиятҳои ҳамкорӣ номида шуд. таъмини баробарии гендерӣ, тавсеяи ширкати занон дар ҳаёти иқтисодию иҷтимоӣ ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон аз мавзӯъҳои мубрами мулоқот буд. таъкид гардид, ки дар ченаки инсонӣ ҷониби Тоҷикистон омода аст ҳамкориро бо созмон дар доираи стратегияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи ҳифзи ҳуқуқи инсон барои давраи то соли 2038 идома диҳад. гуфтугӯи судманд ҳамчунин доир ба мавзӯъҳои алоҳидаи байналмилалию минтақавӣ, аз ҷумла бартараф намудани буҳронҳои мавҷуда ва эҷоди фазои боварию эътимод дар паҳнои масъулияти созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо сурат гирифт. ҳамчунин худи ҳамон рӯз дар қасри миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мудири кулли созмони озуқаворӣ ва кишоварзии созмони Милали Муттаҳид Цю Донгюйро ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот масоили ҳамкории Тоҷикистон бо созмони Милали Муттаҳид ва ниҳодҳои он, аз ҷумла бо созмони озуқаворӣ ва кишоварзӣ баррасӣ гардид. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз дастгирии доимии созмон аз талошҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар роҳи татбиқи афзалиятҳои миллии рушди устувор изҳори қаноатмандӣ намуданд. таваҷҷӯҳи зиёд ба тақвияти иқтидори комплекси агросаноатӣ, таъмини низоми босуботи озуқаворӣ, мутобиқшавӣ ба оқибатҳои тағйирёбии иқлим ва ҳифзи муҳити зист зоҳир гардиданд. татбиқи лоиҳаҳо дар соҳаҳои идораи самараноки замину захираҳои об, беҳбудии бахши чорводорӣ, хоҷагиҳои моҳипарварӣ, ҷангал, ҳифзи растаниҳо, дастрасӣ ба тухмиҳои хушсифат, идораи мубориза бо ҳашароти зараррасон, ҷорӣ намудани навовариҳо ва технологияҳои муосири кишоварзӣ зарур шумурда шуд. доир ба амалисозии барномаҳои муносиб дар самтҳои рақамикунонӣ, раҳандозии тадқиқоти бунёди илмӣ, рушди соҳаи тухмипарварӣ, ҳалли масъалаҳои экологӣ, аз ҷумла барномаи рушди низоми агроозуқаворӣ ва кишоварзии устувор барои давраи то соли 2030 ва 10-солаи хоҷагидории оилавии Созмони милал то соли 2028 гуфтушуниди судманд ҷараён гирифт. пешвои миллат ҳамзамон ба мудири кулли созмон барои дастгирӣ аз номинатсияҳои Тоҷикистон, гӯсфанди зоти ҳисорӣ ва ангури навъи тоифӣ гулобӣ ва ворид намудани онҳо ба мероси низоми кишоварзии дорои аҳамияти ҷаҳонӣ миннатдорӣ изҳор намуданд. ба мавзӯи ташкили гӯшаи Тоҷикистон дар қароргоҳи созмон низ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. инчунин алоқамандии Тоҷикистон аз идомаи ҳамкории стратегӣ бо созмон дар ҳама самтҳои мавриди таваҷҷӯҳи муштарак таъкид гардид. интиҳои ҳафта таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид.
سروری دولت محترم امامعلی رحمان توجه مسئولین وزارت و اداره‌ها و مقامات اجرایی حاکمیت دولتی را به اجرای دستورهای مجلس نوبتی، سپارش‌های قبلی حکومت کشور، اینچنین وسعت آبادانی و سازندگی، کارهای صحرایی، از جمله کشت و کار بهاری و آمادگی همه‌جانبه به استقبال سزاوار جشن عمومی ملی 35 سالگی استقلالیت دولتی جلب نمودند. 30 اپریل تحت ریاست پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت رئیس حکومت کشور محترم امامعلی رحمان مجلس حکومت جمهوری تاجیکستان برگزار گردید. نخست درباره لایحه سازشنامه سرمایه‌گذاری بین حکومت جمهوری تاجیکستان و کنسورسیوم سرمایه‌گذاران در هیئت جمعیت دارای مسئولیت محدود مرکز رشد صنعتی اوید به عملی سازی لایحه تأسیس کلاستر نساجی گروه شرکت‌ها در جمهوری تاجیکستان رئیس کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی سلطان رحیمزاده گزارش داد. گفته شد که مقصد تهیه و قبول لایحه مذکور سهمگذاری در عملی سازی هدف استراتژی صنعت کنونی با سرعت کشور بوده، جلب سرمایه، بنیاد کلاسترهای اگروصنعتی و کارکرد نخ پخته تا محصولات نهایی در داخل کشور پیش بینی می‌گردد. تأکید گردید که مسئله بنیاد اقتدارهای استحصالی، کارکرد پوره اشیاء خام وطنی و رشد ساحه صنعت از جمله صنعت سبک، اینچنین تامین شغل پرمحصول که یکی از هدفهای استراتژی کشور به حساب می‌رود، در برنامه‌های دولتی و استراتژی‌های ملی از جمله در استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 درج شده است. اطلاع داده شد که با عملی نمودن لایحه مذکور زیاده از 5500 شهروند کشور با کار تامین خواهد شد. بعد محاکمه لایحه سازشنامه سرمایه‌گذاری اوید به عملی سازی لایحه تأسیس کلاستر نساجی گروه شرکت‌ها در جمهوری تاجیکستان معقول دانسته شد. پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان به مسئولین دستور دادند که سازشنامه در اساس توافقات جانب‌ها به امضا رسانده شده برای تصدیق به مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان پیشنهاد کرده شود. دایر به لایحه قرار حکومت جمهوری تاجیکستان اوید به لایحه قانون جمهوری تاجیکستان درباره وارد نمودن تغییر و علاوه به کودکس انداز جمهوری تاجیکستان گزارش راهبران یک قطار ساختارها شنیده شد. تأکید گردید که لایحه قرار برای دریافت منبع‌های علاوه‌ای درآمد بودجه دولتی پیشنهاد شده است. لایحه قانون جمهوری تاجیکستان درباره وارد نمودن تغییر و علاوه به کودکس انداز جمهوری تاجیکستان معقول دانسته شده برای بررسی به مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان ارسال گردید. در ادامه مجلس همچنین اوید به یک قطار مسائل مهم از جمله اداره و نظارت ثمرناک استفاده زمین قرارهای دخلدار قبول کرده شد. در فرآورد مجلس سرور دولت محترم امامعلی رحمان توجه مسئولین وزارت و اداره‌ها و مقامات اجرایی حاکمیت دولتی را به اجرای دستورهای مجلس نوبتی، سپارش‌های قبلی حکومت کشور، اینچنین وسعت آبادانی و سازندگی، کارهای صحرایی از جمله کشت و کار بهاری و آمادگی همه‌جانبه به استقبال سزاوار جشن عمومی ملی 35 سالگی استقلال دولتی جلب نمودند. مسابقه بین المللی دوشنبه گراند سلام 2025 امروز نیز در پایتخت جمهوری ادامه کرد. یادآور می‌شویم که این مسابقه سطح بین المللی ورزشی 238 ورزشکار را از 28 دولت جهان به هم آورد. جزئیات بیشتر در گزارش همکسبانی ما. رقابت‌های روز سیوم گراند سلام دوشنبه نیز جالب و دیدنی صورت گرفتند. باید بگوییم که پس از 2 روز قوازمایی‌ها منتخب جودوی تاجیکستان با دست آوردن 3 نشانی طلا، 2 نقره و 3 برنجی صدر جدول عمومی کشورهای اشتراکچی را اشغال می‌نماید که چنین دستاورد ارزنده در تاریخ جودوی کشور بار اول است که رخ می‌دهد. همین گونه در روز سیوم و جنبسته مسابقه اشتراکچیان وزن تا 90 100 و جمعی 100 کیلوگرم داشته میان مردان قوازمایی کردند. در وزن تا 90 کیلوگرم تاجیکستان را
Музамир Каримзода намояндагӣ мекард. аммо ин варзишгари кишвари мо натавонист бар муқобили Элҷан Ҳайҷаев аз Озарбойҷон арзанда ҳунарнамоӣ бикунад. дар ҷараёни қуввозмоӣ намояндаи Озарбойҷон як вазари ва баъдан ипон кор карду ба даври дигар рафт. барои Музамир бошад рақобатҳо дар Гранд-слами Душанбе ба охир расид. намояндаи дигари Тоҷикистон дар ин вазн Шодмон Ризоев буд. ӯ дар қуввозмоии нахустини худ бар намояндаи Туркманистон пирӯз шуд. Шодмон Ризоев қуввозмоиро хуб оғоз карда бар муқобили Мамадалӣ Очилдиеви туркман ипонро ба даст оварда ба даври дигар рафт. дар рақобати дуюмаш Шодмон Ризоев бар муқобили варзишгар Игор Андони ки таҳти парчами Федератсияи байналмилалии ҷудо баромад мекард, рӯбарӯ шуд. дар ин қуввозмоӣ варзишгари кишвари мо 3 маротиба шидо гирифт ва пирӯзӣ ба рақибаш дода шуд. Ризаев Шодмон бо вуҷуди он ки дар ин рақобати мушкил шикаст хӯрд, вале умеди худро барои ба даст овардани медали биринҷӣ аз даст надод. дар даври тасаллубахши мусобиқа Шодмон Ризоев бо намояндаи кишвари Узбекистон Азизбек Авазмуродов рӯбарӯ гашт. дар ин қуввозмоӣ варзишгари Тоҷикистон 2 вазари ба даст оварда ҳамакнун имкон дорад ки барои медали биринҷии мусобиқа муборизаро идома бидиҳад. Шодмон Ризоев барои ба даст овардани медали биринҷии Гранд-слами Душанбе бо намояндаи кишвари Чехия Адам Копески ба болои татами баромад. бояд бигӯем ки Адами 23 сола дар корномаи варзишиаш 24 медал аз мусобиқаҳои мухталиф ба даст овардааст. дар вазни 90 килограмм намояндаҳои Тоҷикистон имкон доштанд ки 2 медали заринро ба сабаби дастовардҳои тими миллии кишвар замъ бисозанд. аммо Шодмон Ризоев дар қуввозмоӣ бар муқобили паҳлавон аз кишвари Чехия Адам Копечи ҳарчанд хуб мубориза бурд, вале ниҳоятан медали биринҷиро аз кафи дасташ берун кард. Шодмон Ризоев тавассути иҷрои як усул вазари кор кард, вале рақибаш бошад 2 маротиба ҳуҷумҳои хубу бобароро анҷом дода аввал вазари баъдан ба ипон табдил дода ғалабаи худро ба даст овард. Шодмон Ризоев натавонист медали биринҷии Гранд-слами Душанберо ба гардан овезон кунад. зинаи сеюмро Адам Копечи ишғол кард. пас аз анҷоми рақобатҳои вазни то 90 килограмм ягон тан аз варзишгари тоҷик барои дарёфти нишонҳои ифтихорӣ даст наёфтанд. медали тиллои вазни 90 килограмми Гранд-слами Душанберо Элҷон Ҳаҷиев ба даст овард. дар ин вазн нуқра низ ба кишвари Озарбойҷон рафт. дар вазни 90 килограмм боз як нафари дигар низ барои медал рақобатҳои худро шурӯъ намуд. Муҳаммадҷон Абдуҷалилзода варзишгари ҷавон ва умедбахши кишвар ки солҳои охир вазни 90 килограмми тими миллии ҷудои кишварро комил месозад. Муҳаммадҷон Абдуҷалилзода дар даври аввал бар варзишгари Муғулистон Серенбат Ган-Эрден қуввозмоӣ кард. дар ин қуввозмоӣ ба ҷуз аз он ки ҳарду варзишгар як шидоӣ гирифтанд, боз Муҳаммадҷон тавонист ки 2 юкко кор кунад ва ҳамин гуна рӯи худро даври дуюм ҳамвор кард. аммо дар даври дуюм варзишгари Тоҷикистонро узви мунтахаби кишвари Озарбойҷон Вугар Толибов ки соли 2018 дар бозиҳои олимпии Наврасон медали тилло ба даст оварда буд, интизор буд ва нерӯсанҷии онҳо бисёр ҳам ҷолиб сурат гирифт, вале ба суди намояндаи Тоҷикистон ба анҷом нарасид. Вугар Толибов қаҳрамони Озарбойҷон ғолиби 2 тоскулҳои бузург дар соли 2024 маҳсуб меёбад ва ҳамин гуна бар муқобили Муҳаммадҷон Абдуҷалилов низ бисёр ҳам арзанда ҳунарнамоӣ кард ва дар дақиқаҳои охири қуввозмоӣ як иштибоҳ боис шуд, то варзишгари Озарбойҷон ипонро ба даст биёрад ва ба даври дигар биравад. акнун пас аз ин нокомӣ Муҳаммадҷон Абдуҷалилзода ба даври тасаллубахши мусобиқа рафт ки он ҷо имконияти хуби ғалаба ва муборизаро идома додан барои нишони биринҷиро дошт, вале дар муқобили варзишгари бетараф ки таҳти парчами Федератсияи байналмилалии ҷудо баромад мекард 3 маротиба шидо гирифт. ҳамакнун ба ҷои Муҳаммадҷон Абдуҷалилзода Элдар Алехвардиев барои ба даст овардани медали биринҷии вазни 90 килограмм дар Гранд-слами Душанбе мубориза бурд. узви мунтахаби Тоҷикистон Муҳсин Малаев ки дар вазни 100 килограмм дар Гранд-слами Душанбе ҳунарнамоӣ кард, дар аввалин рақобати худ аз намояндаи Ҷумҳурии Мардумии Чин Хуанг Фучун мағлуб гашт.
ҳамзамон дар вазни то 100 килограмм варзишгари дигари кишвари мо Парвиз Абдурахмонов низ ки 20 сол дорад ҳунарнамоиро оғоз кард. Варзишгари кишвари мо дар даври аввал озод буд ва дар даври дуюм аз Оливер Барат мағлуб гашт ва бо вуҷуди ин нокомӣ Парвиз ба даври тасаллубахш рафт ки он ҷо низ мағлуб шуд ва имконияти ба даст овардани медалро дар мусобиқаи Гранд-слами Душанбе ба куллӣ аз даст дод. варзишгари номдор ва маъруфи кишвар Ҷаҳонгир Маҷидов дар даври аввал озод буд. Рақобатро аз даври дуюм бар муқобили боз як тан аз варзишгари дигари кишварамон қаҳрамони ҷаҳон оид ба гӯштини миллӣ Кароматулло Ҳакимов шурӯъ кард. Дар ин нерӯсанҷӣ ки ду тан аз намояндаи Тоҷикистон дар рӯ ба рӯи ҳамдигар қарор гирифтанд, пирӯзӣ насиби Ҷаҳонгир Маҷидов гашт, зеро Кароматулло Ҳакимов дар ҷараёни рақобат 3 маротиба шидо гирифт ва ин боис шуд ки то Ҷаҳонгир Маҷидов муборизаро барои медал идома бидиҳад. Пас аз шикаст додани Кароматулло, Ҷаҳонгир Маҷидов дар даври ниманиҳоии мусобиқа бо варзишгар аз кишвари Туркманистон Боимурат Маҷанов рӯбарӯ гашт. Дар ин қуввозмоӣ варзишгари туркман як юко аз Маҷидов ситонид, вале Маҷидов бошад бо истифодаи самараноки усулҳои худ вазаре ба даст овард ва ин вазари Ҷаҳонгир Маҷидовро ба финали Гранд-слами Душанбе бурд. дар ҳоле ки Кароматулло Ҳакимов аз ҳамватани худ Ҷаҳонгир Маҷидов шикаст хӯрд, аммо ҳанӯзам шонси бар даст овардани медали биринҷиро дошт. Дар даври тасаллубахши рақобатҳои вазни 100 килограмм варзишгари Тоҷикистон бар муқобили ҷудокори ӯзбекистонӣ Муҳаммад Содиқ Содиқов рӯбарӯ гашт. Дар ин қуввозмоӣ Кароматулло Ҳакимов як усулро истифода кард ки онро ипон баҳогузорӣ карданд. Акнун Кароматулло барои медали биринҷӣ муборизаро идома дод. Рақиби ӯ намояндаи Британияи Кабир Оливер Барат маҳсуб меёфт ки 23 сол дорад ва дар мусобиқаи кушоди ҷоми Аврупо сеюм шудааст. дар рақобатҳои вазни 100 килограмм ду тан аз паҳлавони номдори кишвари мо барои медал мубориза бурданд. Нахуст барои ишғоли ҷинаи сеюми ифтихорӣ Кароматулло Ҳакимов дар муқобили варзишгари Британияи Кабир Оливер Барат даст ба гиребон шуд. Дар ин нерӯсанҷии бисёр ҳам мушкил намояндаи кишвари мо дастболо шуд ва барандаи нишони биринҷӣ гашт. Дар вазни 100 килограмм ҳамчунин медали дуюми биринҷиро варзишгар аз Ҷумҳурии Мардумии Чин Фучҳун Ҳанг ишғол кард. дар вазни то 100 килограмм паҳлавони умедбахши кишвари мо Ҷаҳонгир Маҷидов дар финали мусобиқа бар муқобили яке аз чеҳраҳои намоёни ҷудои ҷаҳон Ҷаъфар Костоев рақобат кард. Костоев таҳти парчами Аморати Муттаҳидаи Араб ҳунарнамоӣ карда, ҳамзамон ғолиби як қатор мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ низ маҳсуб мешавад. бахусус варзишгари мазкур моҳи феврал Гранд-слами Парижро низ ба даст оварда буд. соли гузашта дар Гранд-слами Душанбе сеюм шуда буд. моҳи апрел дар чемпионати Осиё ки дар Бангкок баргузор шуд, мақоми дуюмро ишғол карда буд. ҳамин гуна бар муқобили варзишгари кишвари мо Ҷаҳонгир Маҷидов ӯ мушкилии зиёдро эҳсос накард. аз як фориғболии ҷудокори мо истифода карда бо як чарх задан ипон ба даст овард ва қаҳрамони Гранд-слами Душанбе шуд. Ҷаҳонгир Маҷидов бошад зинаи дуюмро ишғол кард. ин сеюмӣ нишони нуқраи мунтахаби ҷудои кишвар дар Гранд-слами Душанбе ба ҳисоб меравад. ҳамзамон Кароматулло ба сабаби дастовардҳои тими миллии кишвари мо чорумин нишони биринҷии Гранд-слами Душанберо замъ намуд. яке аз умедҳои асосии мунтахаби Тоҷикистон барои ба даст овардани нишони тилло дар Гранд-слами Душанбе ин бешубҳа дорандаи нишони биринҷии бозиҳои олимпӣ ва ғолиби як қатор мусобиқаҳои байналмилалӣ Теймур Раҳимов маҳсуб мешуд. Теймур Раҳимов дар даври аввал озод буд. қуввозмоиро дар ин мусобиқа аз даври дуюм шурӯъ кард. рақиби варзишгари сангинвазни мо варзишгари Ҷумҳурии Мардумии Чин Ли Жуйсян маҳсуб меёфт. Теймур Раҳимов бо истифодаи самараноки кор дар замин тавонист ки ин ҳарифашро шикаст бидиҳад ва роҳи худро ҷониби даври навбатӣ ҳамвор бикунад. рақиби навбатии паҳлавони кишвари мо
Музаффарбек Турабоев аз кишвари Ӯзбекистон буд. Ҳарчанд талошҳои Музаффарбек барои ба даст овардани имтиёз дар муқобили Темур зиёд буд, вале таҷрибаи ғании паҳлавони кишвари мо дар ин мубориза баръало эҳсос мешуд ва ҳамин гуна Темур Раҳимов варзишгари Ӯзбекистонро дар бахши кор дар замин ба тахтапӯш нигоҳ дошт ва ғалабаи дуюми худро дар Гранд-слами душанбе ба даст овард. Пас аз ин ғалаба Темур Раҳимов ба финали вазни ҷамъи 100 килограмм роҳ ёфт, ки он ҷо бо намояндаи кишвари Озорбойҷон Ҷамол Гамзатхонов нерӯсанҷӣ кард. Ҷамол 25 сол дошта дар корномаи варзишиаш натиҷаи арзанда ин ба даст овардани медали нуқраи мусобиқаи кушоди Аврупо дар соли 2024 ва ҳамзамон Гранд-слами Боку мебошад. Темур Раҳимов бо вуҷуди он ки рақибаш низ арзанда аст, муддаии асосӣ барои ғалаба маҳсуб меёфт. Чеҳраи намоёни ҷудои кишвар Темур Раҳимов дар вазни ҷамъи 100 килограмм барандаи нишони тиллои Душанбе Гранд-слам 2025 гардид. Паҳлавони кишвари мо дар финали ин мусобиқаи сатҳи баланд бо Ҷамол Ғамзатхонов аз Озорбойҷон қуввозмоӣ кард. Дар дақиқаҳои аввали нерӯсанҷӣ фаъолии ҳарду даста баръало эҳсос намешуд. Дар ибтидо Темур Раҳимов 2 шидо ва рақибаш бошад 1 шидо гирифт. Ҳамин гуна талошҳои онҳо то дақиқаҳои охирини майдондорӣ натиҷаи дилхоҳ ба бор наовард. Дар як ҳолат Ҷамол Ғамзатхонов ба ҳуҷум гузашт, ки Темур Раҳимов аз зидди ҳамла истифода карда рақибро ба тахтапӯшт афтониду ипон ба даст овард ва ин талош боис бар он шуд, ки Темур Раҳимов нишони тиллои Гранд-слами Душанберо ба гардан овезон кунад. Ёдовар мешавем, ки Темур Раҳимов барандаи нишони биринҷии бозиҳои Олимпии Париж 2024 дар чемпионати Осиё, ки дар Бангкок баргузор шуда буд, медали нуқра ба даст овард. Ҳамзамон барои Темур Раҳимов ин дуюмин нишони тилло аз Гранд-сламҳо маҳсуб меёбад. Қаблан соли 2022 дар Гранд-слами Боку низ медали тиллоро ба даст оварда буд. Ҳамин гуна мунтахаби Тоҷикистон бо дастовардҳои арзанда дар Гранд-слами Душанбе ҳунарнамоӣ кард. Ҷудокорони тоҷик дар Душанбе дар ҳузури ҳазоро дилбохтагони ҷудои кишвар 4 нишони тилло, 3 нуқра ва 4 биринҷиро ба даст оварданд, ки дар маҷмӯъ аз рӯи натиҷаи даставӣ низ мақоми аввалро ишғол карданд. Бо ҳамин Гранд-слами Душанбе ба анҷом расид. Ташаббусҳои Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе Федератсияи ҷудои кишвар барои дар сатҳи баланд баргузор намудани ин мусобиқа зиёд буд ва оилаи ҷудои ҷаҳон низ аз ташкил ва меҳмоннавозии тоҷикон хушҳолу сарфарозанд. муборак бошад, бори дигар ба ҳама муборак бошад. мо дар мусобиқаи ҷои дуюм мунтахаби Фаронса соҳиби 2 медали тилло, 1 нуқра ва 4 биринҷӣ дар истиқлолияти энергетикӣ аз ҳадафҳои стратегӣ ва нишондоди аслӣ барои пешрафти иқтисодиёт маҳсуб меёбад. Тавре гуфтем, дар замони соҳиби истиқлолӣ Ҷумҳурии Тоҷикистон ба бунёди низоми ягона ва ба кор андохтани иқтидорҳои бузурги энергетикӣ ноил гардид. Вобаста ба таъминоти аҳолӣ бо нерӯи барқ, кам кардани талафот, таъмир ва васлу насби дастгоҳу таҷҳизоти техникӣ ва давра ба давра гузаштан ба низоми билингӣ, ҳамзамон ҷиҳати тарғибу ташвиқ ва гузарондани корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни аҳолӣ доир ба истифодаи самараноки нерӯи барқ дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон аз ҷониби намояндагони шабакаҳои барқ тадбирҳои зарурӣ ба роҳ монда шудааст. Тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. муҳлати амалисозии пурраи яке аз ҳадафҳои стратегияи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ то рафт наздик мешавад. Дар робита ба ин истифодабарандагони нерӯи барқро низ зарур аст, ки талаботи қонунгузории мамлакатро дар ин самт риоя намуда истифодаи сарфакоронаи қувваи барқро ба роҳ монанд, то ин ки ҷиҳати таъминоти аҳолӣ мушкилоти мавҷуда бартараф карда шавад. ба ин хотир 2 апрели соли ҷорӣ Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани иловаҳо ба Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйир ба Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистонро, ки бо мақсади пурзур намудани ҷавобгарии шахсони воқеӣ, мансабдор ва ҳуқуқӣ барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ таҳия гардидааст, қабул намуд.
дар асоси тағйиру иловаҳои воридшуда минбаъд барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ва напардохтани маблағи он ҷавобгарӣ пурзур карда шудааст. аз ҷумла ҷавобгарии ҷиноятӣ то маҳрум намудан аз озодӣ ба муҳлати то 10 сол муқаррар гардидааст. дар ҳамин замина филиали ҷамъияти саҳмии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Кӯлоб низ тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намуда дар ин самт корҳои иловагӣ ҷараён доранд. дар умум аз ҷониби филиали шабакаҳои тақсимоти барқ дар бигем шаҳри Кӯлоб ба 200,828 муштарӣ хизматрасонӣ мекунад ки аз ин зиёда аз 192,000 муштариёни маишӣ яъне аҳолӣ ва 6,000 дигар муштариёни тиҷоратӣ ва муассисаҳо ташкилотро ташкил медиҳад, хизматрасонӣ менамояд. дар ин давра дар давраи сипаргашта барои камол намудани талафоти нерӯи барқ аз ҷониби кормандони шабакаҳои барқӣ дар минтақаи Кӯлоб дар умум 604 адад санадҳои ҷаримавӣ ва ҳисоббаробаркунӣ тартиб дода шуданд ба маблағи зиёда аз 1,180,000 сомон. нисбати пардохт намудани маблағи аз ҳисоби санадҳо тартиб дода шуда корбарӣ рафта истодааст. нисбати кам кардани талафоти нерӯи барқ аз ҷониби кормандон корбариҳо намуда ба берун баровардани ҳисобкунакҳои барқӣ аз он ҷумла тавонистем ки дар давраи сипаригашта талафоти нерӯи барқро ба 3,2%, яъне аз 36,8% ба 36,6% оварда расонем, яъне ки дар умум дар филиал 3,2% талафот кам карда шуд ва боз корҳо дар ин самт идома доранд. гурӯҳҳои корӣ дар якҷоягӣ бо кормандони шабакаҳои барқӣ аз тарафи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ тартиб дода шуда дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб санҷишҳо рафта истодааст. бо мақсади кам кардани талафоти нерӯи барқ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб аз ҷониби масъулони соҳа пайваста тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ ва амалӣ шуда истодааст. айни замон дар минтақаи Кӯлоб гурӯҳҳои корӣ ташкил гардида дар шаҳру ноҳияҳо корҳои санҷишӣ ва фаҳмондадиҳиро пурзур менамоянд. дар филиали ҷамъияти саҳмии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Кӯлоб гурӯҳи корӣ таъсис дода шуда дар он кормандони шабакаҳои барқ шаҳри Кӯлоб минтақа бо мақомотҳои қудратӣ шомил шудаанд. айни замон рӯйхати корхонаҳои қарздоре ки аз ҳисоби истифодабарии нерӯи барқ қарздор мебошанд, рӯйхати ҳамин корхонаҳои қарздор ба мақомотҳои қудратӣ пешниҳод карда шуда корбарӣ дар ин самт давом дорад. бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани фаъолияти намояндагони шабакаҳои барқ ва кам кардани талафоти нерӯи барқ аз ҷониби ҷамъияти саҳмии кушодаи Тоҷикгидроэлектромонтаж дар шаҳри Кӯлоб раванди гузариш ба ҳисобкунакҳои барқии билингӣ идома дорад. айни замон дар шаҳри Кӯлоб дар асоси лоиҳаи кам намудани талафоти нерӯи барқ дар вилояти Хатлон раванди татбиқи лоиҳа амалӣ карда истодааст ки дар бар мегирад ивази хатҳои барқии ҳавоӣ фаршуда шуда ба ивази хатҳои барқии оиқшудаи нав, яъне иваз кардани симчӯбҳо, хатҳои сутунҳои оҳану бетунӣ дар хатҳои барқии ҳавоӣ, насбу васъи ҳисобкунакҳои барқии интеллектуалӣ ва инчунин ҷамъоварии маълумотҳои муштариён ки ба кордарории низоми билингиро дар бар мегирад тариқи автоматӣ ба роҳ монда мешавад. ҳамаи ин дар умум ба паст намудани, яъне кам намудани талафоти техникиву тиҷоратии нерӯи барқ оварда мерасонад. оқилонаву сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ аз ҷониби ҳар як муштарӣ дар пешгирии ҷинояткорӣ, коҳиш додани ҳолатҳои ғайриқонунии истифодаи нерӯи барқ ва рушди иқтисодиёти кишвар мусоидат намуда, иҷрои чунин ӯҳдадориҳо рисолаи ватандӯстиву масъулияти шаҳрвандии ҳар як сокини мамлакат маҳсуб меёбад. солҳои охир дар минтақаи Рашт бобати афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. бо мақсади кӯмак ба деҳқонон барои ба даст овардани ҳосили дилхоҳ, олимони Академияи илмҳои кишоварзӣ дар ноҳияи Рашт семинари машваратӣ баргузор намуданд. дар хоҷагоҳи кишоварзии ноҳияи Рашт бо иштироки олимони Академияи илмҳои кишоварзӣ семинар машварат дар мавзӯи истифодабарии биокомпост ва нуриҳои микробиологӣ бо иштироки кишоварзиёни ноҳия баргузор гардид. семинари омӯзишӣ аз тарафи шӯъбаи биологии хок ва таҳризии нуриҳои микробиологӣ Институти хокшиносӣ ва агрохимия гузаронида шуда дар он ба кишоварзон оиди истифодаи нуриҳои микробиологӣ ва усулҳои пешқадами парвариши зироатҳо маълумотҳои муфид дода шуд. самаранокии ин маводҳои нуриҳои органикие ки мо истифода мебарем ва нуриҳои микробиологию органикӣ бинобар сабаби солҳои тӯлонӣ истифода бурдани нуриҳои маъданӣ
баланси микробиологии хокҳои минтақа ба тарафи манфӣ фаромада аст. Бинобар ин таъмин намудани баланси микробиологии хок яке аз сарчашмаҳои зиёд гардидани ҳосили зироатҳои кишоварзӣ аз он ҷумла картошка мебошад, ки мо бояд ки ҳамин нуриҳои микробиологӣ ва нуриҳои органикиро дар минтақа яъне тавсеҳаҳои судманд дода ба гирифтани ҳосили баланди зироатҳои кишоварзӣ ноил гардем. зимни машвара кишоварзон дар бораи истифодабарии нуриҳои микробиологӣ азотобактерӣ дар кишти баҳорӣ ва истифодаи меъёри он иттилооти муҳим гирифтам. таҷрибаҳои муосири илмии кишоварзӣ нишон медиҳад, ки ҷиҳати ба даст овардани ҳосили хушсифат аз нуриҳои биологӣ самаранок истифода бурдан ба мақсад мувофиқ мебошад. дар ҳафти машварат омӯзиши бевосита дар заминҳои кишт ба иштирокчиён усулҳои коркарду тоза намудани тухмиҳо ва тарзи дурусти кишти он амалан нишон дода шуд. طبق نقشه‌دورنامه‌ی تصدیق نموده وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان کشاورزان ناحیه رشت در سال 2025 باید در میدان 1630 گکتار کشت کارتوشکا گذرانند. با استفاده از باد و هوای مساعد و تکنیک‌های کشاورزی کشاورزان ناحیه کارو به راه مانده تا به امروز زیاده از 500 گکتار کشت کارتوشکا گذرانده‌اند و در این روند کارها با مرام ادامه دارد. در ناحیه رشت تکنیک‌های کشاورزی به پورگی می‌رسند و تخم کارتوشکا هم به دهقانان دسترس شده است. با دستگیری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان و وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان امسال به کشاورزان ناحیه رشت زیاده از 50 تن کارتوشکای تخمی خوشصفت وارد گردید که کشاورزان به کشت کارتوشکا مشغول می‌باشند. дар минтақаи рашт ки картошкапарвар яке аз самтҳои асосии кишоварзон ба ҳисоб меравад, бобати афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ солҳои охир таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. дар ин радиф истифодаи тухмиҳои хушсифат ва нуриҳои минералӣ ҳамзамон истифодаи таҷрибаи муосири самаранокии усулҳои кишт ки дар семинар-машварати мазкур ба кишоварзон омӯзонида шуд, натиҷаи дилхоҳ хоҳанд дод. дар шаҳри Кулоб бошад кишоварзон ба васеъ намудани майдони гармхонаҳо таваҷҷӯҳ зоҳир мекунанд. таи солҳои ахир ҳиссаи маҳсулоти дар гармхонаҳо истеҳсолшаванда дар таъмини бозору марказҳои савдо хеле зиёд шудааст. ин сабаб шудааст ки сол то сол арзиши сабзавот дар бозори истеъмолӣ поин рафта, сокинон ба маҳсулоти аз ҷиҳати экологии тоза дастрасии бештар пайдо кунанд. сафар муҳаммад гадоев агроном аст ва баъди ташкили хоҷагии деҳқонӣ дар ҷамоати деҳоти Кулоби шаҳри Кулоб пурра ба кишту парвариши сабзавоти барвақтӣ шурӯъ намудааст. замини хоҷагии деҳқониаш аз дигар хоҷагиҳо ба куллӣ фарқ дорад. ба ҳар як порчаи заминаш самаранок истифода мешавад. заминро ба қитъаҳо ҷудо намуда намудҳои гуногуни сабзавот кишт кардааст ва нашъунамояшон хеле хуб аст. сафар муҳаммадро дар шаҳри Кулоб ҳамчун мутахассис дар истифодаи гармхона мешиносанд ва ҳамасола яке аз аввалинҳо шуда помидору бодиринг ва дигар намуди маҳсулотро ба бозор мебарорад. ӯ дар ин ҷода таҷрибаи хеле хуб касб кардааст. аввалин гармхонаро дар хоҷагии деҳқониаш вазорати кишоварзӣ ва ташкилотҳои бо ин вазорат фаъолияткунанда бунёд кардаанд ва омӯзишҳо низ гузаронидаанд. мо соли 2020 дар якҷоягӣ бо ташкилоти фаъол дар якҷоягӣ бо вазорати кишоварзӣ ҳамкорӣ кардем. мора тамоми нозикиёро фаҳмонданд, гуфтанд, ба мо омӯхтанд. боз як гармхонаи дигар аз ҳисоби худмон кардем. шумораи гармхонаро зиёд кардем. шумораи гармхонаро аз 0.2 то 0.15 гара расондем. дар ин хоҷагӣ аз таҷрибаи пешқадам истифода мебаранд ва қисмати дигари заминҳояшон кишти зери плёнкагӣ гузаронида шудааст. дар кишти зери плёнкагӣ помидору қаламфур ва дигар намуди маҳсулотро парвариш менамоянд, ки ҳосили онро низ рӯзҳои наздик ба бозор мебароранд. хоҷагидорон мақсад доранд то охири соли 2025 майдони гармхонаҳоро як баробар афзоиш диҳанд, зеро ба гуфти онҳо истифодаи гармхонаҳо дар парвариши маҳсулоти кишоварзӣ нисбат ба заминҳои кушод фоидаи бештар дорад. маҳсулот бошад аз ҷиҳати экологӣ тоза аст. даромаднокӣ, ҳосилнокӣ гармхона нисбати замини кушод 2-3 баробар зиёд мебошад. аз ҳамин лиҳоз мо тасмим гирифтем ки шумораи гармхонаро чӣ қадр зиёд мекунем. помидорое ки мо истеҳсол мекунем аз помидорое ки дигар ҷо меояд аз ҷиҳати экологӣ тоза мебошад. мо асосан дар гармхонаҳомон
нитрат кам истифода мебарем, аз нуриёи органикӣ мо бисёртар истифода мебарем. айни замон дар ин хоҷагӣ помидору бодиринг ва қаламфуру боимиҷонро ба фурӯш бароварданд ва дар майдони қариб 1 гектар замин кишти барвақтии тарбузро ба роҳ монданд ки то 25 май ҳосили аввали онро ба бозор мебароранд. таи як моҳи ахир дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон зиёд аз 5 гектар боғи нав бунёд ёфтааст. дар раванди чунин корҳои бунёдкорӣ дар 1 гектар замини санглохи худуди ноҳияи Шуғнон боғи чормағз ва дигар дарахтони мевадиҳанда бунёд карда шуд. Хосият Худоёрбекзода дар ҳамин хусус иттилои бештар дорад. давоми моҳи апрел дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон беш аз 5 гектар боғ бунёд гардид ки дар ин корҳои бунёдӣ сокинони синну соли гуногун иштироки фаъолона доштанд. бо мақсади расидан ба яке аз ҳадафҳои муҳими ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъмини амнияти озуқаворӣ ва то соли 2037 табдил додани Тоҷикистон ба мамлакати сабз роҳандозӣ гардида, дар ин раванд давоми як моҳи охир дар ҳамаи ноҳияҳои вилоят боғҳои нави мевадиҳанда бунёд гардиданд. ҷиҳати вусъати маъракаи киштукори баҳорӣ ва бунёди боғҳои нави мевадиҳанда дар ноҳияи Шуғнон низ иқдоми нек гузофта шуда дар диҳаи Пашур мавзеи намунавӣ барои бунёди боғ муайян гардид. дар боғи навбунёд ки солҳо боз чун замини ғайрикорам ҳисобида мешуд, дар 1 гектар дар нақша ҳаст ки пиёзи сурх, лаблабӯи қанду сафид ва сабзӣ шинонда мешаванд. дар қисми дигари мавзе бунёди 1 гектар боғи чормағзи ҳамилӣ, тути ровандӣ ва 15 сотик замин барои ҳафзи моҳипарварӣ ба нақша гирифта шудааст. дар масоҳати зиёда аз 1 гектар ниҳолҳои мевадиҳанда шинонда шуданд ва имрӯзҳо дар ноҳияи Шуғнон яъне тасмим гирифтем ки бунёди боғи дигар яъне чормағзи амелӣ яъне дар ин боғ бунёд мегарданд. дар оянда боварии комил дорем ки ин як гӯшаи ноҳияи Шуғнон ба яке аз ҷойҳои зебоманзари ҷумҳурии Тоҷикистон табдил хоҳад ёфт. дар доираи супоришҳои ҳукумати мамлакат ва нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят дар ҳашари навбатӣ 3000 беғ дарахтони мевадиҳанда ба монанди себ, ноб, олу, олуболу, шафтолу, зардолу ки аз вилоятҳои Суғду Хатлон ва шаҳри Ваҳдат ва қисман аз Аврупо дастрас гардиданд шинонида шуданд. ҳамчунин 800 беғ дарахти ороишӣ дар шафати роҳ то боғи навбунёд шинонида шуд. дар ҳашари умумӣ дар баробари кормандони дастгоҳи раиси вилоят инчунин идора ва муассисаҳои ноҳияи Шуғнон ширкат намуданд. ҳамзамон мутахассисони соҳаи кишоварзӣ низ дар ин ҳашар иштирок дошта барои нигоҳубини дарахтон ва назорат аз болои онҳо дар боғи навбунёд ба масъулин дастурҳои махсус дода барои идомаи ин тадбири нек ва бунёди боғи чормағзи ҳамилӣ ва тути ровандӣ тавсияҳои иловагиро баён намуданд. занбури асалпарварӣ яке аз соҳаҳои сердаромади бахши кишоварзӣ ба ҳисоб рафта имрӯзҳо нафарони зиёд ба ин шуғл рӯй овардаанд. аз ҷумла дар шаҳри Исфараи вилояти Суғд ки барои парвариши занбури асал боду ҳавои мусоид дорад, теъдоди нафароне ки ба ин кор машғул мешаванд сол то сол зиёд мегардад. соҳаи занбурпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз соҳаҳои камхарҷ ва сердаромад ба ҳисоб меравад. зиро 93% қаламрави кишварро кӯҳҳо ташкил дода, захираҳои мавҷудаи растаниҳои шаҳдидиҳанда имконият медиҳанд ки миқдори оилаҳои занбур ва истеҳсоли асал сол то сол зиёд карда шавад. аз ин лиҳоз аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи мазкур пайваста дастгирии ҳамаҷониба меёбад ва барномаҳои соҳавӣ таҳия гардида барои ноил шудан ба ин мақсадҳо мусоидат менамоянд. парвариши занбури асал барои зиёд шудани ҳосилнокии зироатҳои кишоварзӣ низ таъсири мусбӣ мерасонад. таҷрибаҳои илмию истеҳсолӣ нишон медиҳанд ки дар пайи бо занбури асал гардолуд шудан ҳосили боғот, пахта, офтобпараст ва дигар набототи энтомофилӣ аз 30 то 50% меафзояд. рушди минбаъдии соҳаи занбурпарварӣ дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат низ мавқеи намоён дорад. асалпарварони шаҳри Исфара ба он мекӯшанд ки баробари ба мардум асали тозаи хуштам пешкаш намудан пешниҳоди дигар намудҳои маҳсулоти занбури асал аз қабили мум, шири занбур, заҳри занбур, ширеш, гарди гулро низ ба роҳ монанд. яке аз чунин асалпарварони соҳибтаҷриба Ғуломҷон Иброҳимов мебошад ки зиёда аз 30 сол ин ҷониб бо занбурпарварӣ машғул аст. ҳозир ҳамаги оилаи кӯҳна 64 та наваш ки қариби 90 та мешад. ҳозир бо оилаи нава ҳисоб мекунем 64 та ҳисоб мегирем. агар хоҳам агар ҳаме бо оила зиёд мекунам, на хоҳам агар не. агар кор мӯл шавад мӯл мекунем, агар кор нашавад агар камтар мекунем. вақте ки семечка гул мекунад аз ҳамаҷо мегирем.
اگه همه اویلای من اگر همه 90 یاشک 700-800 کلاس هم میگیرم سیاکوبه اگه همینجا 50 برنده یک ماشین پورتر میبره همه تا 1 تن میگیریم ده 700 تا 1 تن میگیریم. ӯ ҳамасола зиёда аз 1 тонна асал мегирад ва мегӯяд ки асалгирӣ меҳнати зиёдро тақозо дорад ва бидуни заҳмат ҳосил ба даст намеояд. агар сари вақт аз пеи занбур нашавед тамоми оилаи занбурро аз даст додан мумкин аст. рушди соҳаи занбурпарварӣ ва афзоиши истеҳсоли асал имконият медиҳад ки ин намуди маҳсулот ба мардуми кишвар мунтазам дастрас гардаду сеҳатмандии шаҳрвандон қавӣ, буҷаи давлат ва оилаҳои кормандони соҳа ғанӣ гардад. кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади оғози мавсими сайёҳати дохилӣ бо чанд самти мамлакат хатсайрҳои сайёҳиро фароҳам намуд. ҳамкорони мо дар робита ба ифтитоҳи хатсайри душанбе айни мавзеи Искандаркул гузорише омода намуданд. мутаваҷҷеҳ бошед. пеш аз оғози хатсайрҳо роҳбарияти кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо иштирокчиён мулоқот намуда иброз доштанд ки иқдоми мазкур бо мақсади иҷрои дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади рушди сайёҳии дохилӣ ба роҳ монда шуда дар навбати худ эҳсоси нави ифтихор ба мамлакат ва ё минтақаҳои гуногуни кишварро тавассути таблиғу ташвиқи мавзеъҳои сайёҳии кишвар аз ҷониби васоити ахбори омма ва блогерон ба вуҷуд оварда ба инкишофи сайёҳии дохилӣ ва афзоиши шумораи сайёҳони маҳаллӣ кӯмак менамояд. мақсад аз баргузории ин чорабинӣ ҷиҳати муаррифӣ имконатҳои сайёҳии таърихӣ табобати экологӣ ва фарҳангии кишвар маҳсуб меёбад. чунки имрӯзҳо дар кишвар ҳастанд нафароне ки аз дигар гӯшаву канори минтақаи кишвар огаҳ нестанд ва ин замина мегузорад барои рушди ин соҳа ва барои боз ҳам яъне ки ташрифи яъне ки сайёҳон аз дигар минтақа ба дигар минтақа ва ин барои боз ҳам яъне ки мустаҳкам кардани дӯстиву яъне ки шиносоӣ аз урфу одат дигар минтақаҳо замина мегузорад. дар доираи ташаббуси мазкур намояндагони вазорату идораҳо васоити ахбори омма ва блогерон ба мавзеъҳои гуногуни сайёҳии ҷумҳурӣ ҷиҳати таблиғу ташвиқи имкониятҳои сайёҳии кишвар дар шабакаҳои телевизионӣ ва интернетӣ ҷалб гардиданд. яке аз ин хатсайрҳо ба минтақаи зебои сайёҳии Искандаркул ҳаракат намуд. Искандаркул дар иҳотаи қаторкӯҳҳои Ҳисору Фон ки то 5000 метр баландӣ дорад ҷой гирифтааст ва дар ҳудуди ноҳияи Айнӣ вилояти Суғди Тоҷикистон воқеъ аст. Искандаркул тамошогоҳи мардуми ҷаҳон аст ва бо обу ҳавои дилкушо, паррандаҳои хушилҳону манзараҳои дилфиреби худ дили ҳар бинандаро тасхир менамояд. Искандаркул дар баландии 2195 метр аз сатҳи баҳр мавқеъ дорад. Искандаркул бисёр таърихи қадима дорад. дар бораи ин таърих ман боварӣ комил дорам ки меҳмонони имрӯзаи ватанӣ аз интернетҳо аз сарчашмаҳои илмӣ бисёр маълумоти зиёд гирифтагӣ ҳастанд. мо бо мақсади он омадем ки як табиати тоҷикистонро боз як бори дигар аз табиати тоҷикистон як лаззат барем, истироҳат кунем. ба яке аз мавзеъҳои дилфиреби ватанамон яъне Искандаркул омадем, назар кардем. бисёр ҳам ҷойҳои зебо, бисёр ҳам ҷойҳои хуб доштааст. имрӯз мо омадем истироҳат кардем ва аз имрӯз тасмим гирифтем ки дигар ба ин хел ҷойҳои зебои табиатамон тез омада назар кунем. дар ин ҷо бисёр чашмаҳои шифобахш яъне панҷчашма дидан кардем, обҳои шифобахш хеле ҳам ба мо писанд омад. дар атрофи Искандаркул панҷчашма мавҷуд аст ки бо таркиби бои минералии худ хеле машҳур мебошад. ба ақидаи роҳбалад оби ин чашма дорои калсий мебошад ки ба саломатӣ манфиати зиёд дорад. иштирокчиёни мавсими сайёҳати дохилӣ аз оби шифобахши чашмаҳо нӯшиҷон карда роҳ пеш гирифтанд ба сӯи шаршараи Фон.
шаршараи фон аз баландии 50 метр аз болои қуллаҳои сарбаафлоки ватан ба замин мерезад ва манзараи дилфиреберо ба вуҷуд меорад, ки диққати ҳамагонро ба худ ҷалб менамояд. яке аз ҷолибиятҳои дигари ин мавзеъ кӯли морон ба шумор меравад, ки дар атрофи ном ва таърихи он ақидаҳои зиёде мавҷуд аст. кӯли морон болотар аз искандаркӯл ҷой гирифтааст ва бо зебоиҳои хосаи худ макони дилнишини сайру саёҳат ва истироҳати сайёҳони дохилию хориҷӣ гардидааст. Сегодня мы посетили озеро Искандеркуль. Оно отличается тем, что в этой локации не только одно озеро. Здесь есть один из самых больших водопадов Таджикистана. Это водопад Фанская Ниагара, Змеиное озеро, источники и пещера Буцефала. Очень классное место. Те, кто едут первый раз или хотят посетить именно горы, советую начать с этой локации. бо манзараҳои зебову нотакрор, обу ҳавои дилкушо ва олами бои набототу ҳайвонот, Искандаркӯл қалби ҳазорон сайёҳро тасхир намудааст. иштирокчиёни мавсими сайёҳати дохилӣ низ аз ин зебоиҳо баҳраманд гардида бо як ҷаҳон таассуроти хуб баргаштанд. бо мақсади тавсеяи робитаҳои фарҳангӣ, табодули таҷриба ва дар ин замина такмил додани маҳорату малакаи ҳунарӣ, огоҳӣ ёфтан аз дастовардҳои эҷодии ҳамдигар ва фароҳам овардани шароити мусоид ҷиҳати рушди санъати театрӣ, дар шаҳри Душанбе фестивали байналмилалии театрҳои касбӣ Наврӯз ҷараён дорад. имрӯз низ ин ҳамоиши муҳими фарҳангӣ бо пешниҳоди намоишномаҳо идома пайдо намуд. ҳунармандони театри давлатии драмавии шаҳри Гориси ба номи Варгаштани ҷумҳурии Арманистон бо намоишномаи тазаври Ларс Нурени маҳорати худро дар доираи ҷашнвораи байналмилалии театрҳои касбӣ таҳти унвони Наврӯз пешниҳоди тамошобинон гардониданд. намоишномаи мазкур дар театри давлатии академияи драмавӣ ба номи Абулқосим Лоҳотӣ даҳо нафар сокинони пойтахт, мухлисони театр ва ҳунармандону мунаққидонро ба ҳам овард. аз чеҳраи хушҳоли ҳунармандони театр ва синамои кишвар маълум буд, ки онҳо дербоз ин тадбири фарҳангиро интизор буданд. намоишномаи тазавр асари фалсафӣ буда мазмуни он ситоиши ишқи поки инсонист, ишқи номуроди дудилдода, ки ҳунармандони ҷавон тавонистанд онро дар сатҳи баланд иҷро кунанд ва барои расидан ба якдигар мушкилиҳои зиёдро паси сар карданд. образҳои ин асар бинандаро ба он даъват мекунад, ки инсон ва ишқи поки ӯро таъқир кардан нашояд. намоишнома гарчанде ба забони арманӣ буд, вале ба тамошобинон писанд омад. намоиш хеле ҷолиб буд. рости гап гарчанде бо забони арманӣ буд намоиш, лекин ба ҳамагон маълум буд, ки сухан дар бораи чӣ меравад. як асари хуби фалсафаи хеле чуқур дошт. решаҳои таърихии халқҳои мо бо мардуми арман дар қариб ки монанд аст, як аст, фарҳанги умум дорем. ёдовар мешавем, ки фестивали байналмилалии театрҳои касбӣ Наврӯз дар шаҳри Душанбе то 6 майи соли ҷорӣ дар театрҳои пойтахти мамлакат идома меёбад.